дар соҳаи кишоварзӣ на танҳо аз ҳосил, балки аз ниҳолу дарахт ҳам метавон даромади хуб ба даст овард. ниҳоли тамоми дарахту полезиҳоро бо ҳамин шакл парвариш мекунанд ва ба хоҳишмандону деҳқонон мефурӯшанд. Вано гуфта намонад ки дар самти бунёди ниҳолхонаҳои замонавӣ дар Тоҷикистон, агентии Амрико оид ба рушди байналмилалӣ USAID фаъолиятҳои муассир карда нақши бориз дорад. ҳамаи ҷузъиёти ин самти кишоварзӣ дар гузориши вижаи мо. бо афзудани иштиҳо ва майли мардум ба хӯрокҳое ки помидор як таркиби асосии он аст, тақозо ба ин нави зироат дар Тоҷикистон меафзояд. ҳоло дар кишвар солона бештар аз 5 миллион тонна помидор мехӯранд, чӣ тозавутар, чӣ дар таркиби хӯрок. донишмандони тоҷик мегӯянд мумкин аст талабот ба помидор дар солҳои наздик ба 1 миллион тонна дар сол бирасад. барои таъмини иштиҳои афзояндаи мардум бо помидор, кишоварзони тоҷик тамоми сол тобистон дар саҳро ва зимистон дар гармхонаҳо заҳмат мекашанд. бархе аз деҳқонон бо назардошти талаботи бозор ба тиҷорати нав роҳ оварданд. онҳо на помидор, балки ниҳоли онро парвариш мекунанд ва мефурӯшанд. аз ҷумла дар ин гармхона дар Турсунзода ки аз бузургтаринҳо дар ғарби кишвар аст. дар қисме аз он ниҳолҳои гуногун мепарваранд, дар қисми дигар аз ниҳолҳои худӣ ҳосил мегиранд. ҳамҷаба як гектару 90 сотиқ замин дорем. аз ҷумла 15 сотиқаш ниҳолхона. ҳамашам нағзе, худоба шукр, ҳамашам нағз. ниҳол сезонӣ мешавад. ҳамин зимистонба, баҳорба ҳамин сезони ниҳол мешавад. деҳқоно заказ мекунад, тайёр карда метиҳем. ҳозир помидор бодирем, бақалаҷон, балгаре, балгари тез ва қаламфи. фақат дар гармхона бештар аз 500 000 ниҳолҳои гуногунро мепарваранд. кор ҳатто бо нуги сӯзан сурат мегирад, то ниҳолҳо зуд сар кашанду барои кишт омода шаванд. то 10 нафар инҷо кор мекунанд. корашон агарчи осон нест, вале ҳосили кор фаровон аст. ман дар ин ҷо 5 сол шуд ки кор мекунам. кӯчатҳои помидор, болгарӣ, бодиринг ва қаламфури тезро парвариш мекунем. корамон аз соати 7 субҳ то 4 бегоҳ аст. маошамон хуб аст. моҳона қариби 3000 сомонӣ мешавад. бетухмӣ ва ниҳоли хуб гирифтани ҳосили хуби помидор ва ё ҳар навъи дигари сабзавот сахт аст. аз ин рӯ дар ин гармхона ниҳолҳое мепарваранд ки ҳосили зиёд дорад ва ба бемориҳову ҳашарот тобовар ҳастанд. тухми заминатӣ мешаваду тухми ва теплични мешавад. ин теплични дарозпалак мешавад. ҳамин 2 метр, 3 метр то 4 метр мешавад. ин заминатӣ 50 сантиметр, 70 сантиметр мешавад. аз 40 то 45 рӯз зарур аст ки як ниҳоли помидор сар кашад ва барои кишт дар гармхонаҳои дигар омода шавад. дар шаҳри Турсунзода дар масоҳати бештар аз 90 гектар гармхона вуҷуд дорад ва талабот ба ниҳоли помидору бодиринги қаламфур ва дигар зироатҳо меафзояд. барои ҳар гектар гармхона ба ҳадди миёна 30 000 ниҳол зарур аст ва аз ин рӯ Тоҷикистон ҳамасола ба 16 миллион дона ниҳол эҳтиёҷ дорад. агентии Амрико оид ба рушди байналмилалӣ USAID соли гузашта барои деҳқони ҷавон Ҳабибулло ниҳолхонаи замонавӣ ва муҷаҳҳаз бунёд кард. солона Ҳабибулло дар ин ҷо тақрибан 100 000 ниҳоли помидор ва қаламфури булғорӣ парвариш мекунад. 3-4 сол шуда саида. 3-4 солда. Якум сол даромади хуб гирифтем. инҷо якум 3 теплица буд, даромади нағз гирифтем. бо ай даромадиш бо 2 теплицаи дига сохтем дар уҷа. нағза ниҳолам парвари нағза, ам теплица ам отдельный да худиш нағза. 5 сотиқ инами ози гармхона кардагем барои махсус барои ами вай ниҳол парварӣ. дигариш ҳамаш бодиринг, помидор, ам хеле чиза меш. ҳабибулло бо даромаде ки соли аввал аз ниҳолхонааш ба даст овард, як ниҳолхонаи дигар бунёд кард.
ниҳолпарвари маъруф муродарӣ ҷураев низ тасмим гирифтааст ки масоҳати гармхонаҳоро васеътар кунад. یک نقشه دادم همین نهال خانه کمتر کلانتر کنم زمانوی کنم وسعت خطی و 41 سطح با وجه نقشه دادم خدا خواهد یعنی خدا وجه سعی کردم و صبر من گرم خانه می شود و زدت اتسنتوفت خطی زمانوی. барои пешбурди муваффақи кори ниҳолхона таҷриба ва дониши хуби агрономӣ низ зарур аст, чун агар беморие ё омили дигаре сабаби аз байн рафтани ниҳолҳо шавад, кори даҳҳо хоҷагии деҳқонӣ ба ҳам мезанад. тағйири иқлим, афзудани бемориҳои рустаниҳо ва ҳашаротҳои зиёновар кори ниҳолпарваронро мушкил кардааст. аз ин рӯ онҳо сай мекунанд ки технологияи дуруст ва илмиро барои парвариш истифода баранд. дар ниҳолхонаҳо парваришгарон ниҳолҳои сабзавотро дар ду марҳила мепарваранд. дар аввал онҳо тухмиро дар қутиҳои чӯбин ё пластикӣ ба ҳамдигар наздик мешинонанд. дар як чунин қутӣ то 200 дона тухмӣ шинонида мешавад. сипас пас аз каме сабзидан ва реша кардан онҳоро ба қадаҳчаҳои пластикӣ мекӯчонанд. деҳқонон мегӯянд ин усул барои сарфаи судишворӣ, сарфи ҷой, парвариши бештари ниҳолҳо ва самаранокии онҳо муфид аст. дар ин гармхонаи бузург дар ноҳияи кушонёни хатлон Сулаймон Шафиев асосан ниҳоли қулфинай мепарварад ва мегӯяд онҳо кори деҳқононро сабуку осонтар мекунанд. дар ин зарфҳое ки касетҳое ки мебинед торф пуркардагии мо шинондагӣ ҳастем, ин бисёр қулай аст ки вақте аз як ҷо ба ҷои дигар бурда мешавад, кораш бениҳоят осон аст ки ина чихеле ки мебинед шумо намерезанам ё ҳолати корам сабук мекунад ё ки мисол метавонед ки дар даст гирифта аз дуруни ҳамин мисол мо мегирем чихеле ки мебинем бурда дар ҷои муайян монда шинондан мегирем вақта кам мегирад ё ки тарзи парвариш карданашам ба торф бениҳоят хуб аст ки решаҳо камтар зарар мебинанд. ниҳол вақте ки аз инҷа гирифта дар замин мешинонем ҳолати хуб қатъӣ нашунамо кардан мегирад ки тезтар ба ҳосил медирояд. афзоиши ниҳолхонаҳо барои мардуми деҳот бахусус занон ва дар наздикии хона ҷои кори фароҳам меорад. Сурайё Юлдошова аз ҷумлаи онҳост ва аз кораш низ розӣ аст. 8 йилдан бери ишлайман. 8 сол шуд ки инҷоям. кор душвор нест. дар зимистон гарм аст, дар тобистон бошад бомашро боз мекунанд. ҳаракат мекунем ки кӯчатҳоямон хушк нашаванд ва ҳосили хуб диҳанд. ҳамааш аз меҳнати ҳар яки мо вобаста аст. бо вуҷуди афзоиши ниҳолпарварӣ ба гуфти мусоҳибони мо дасташон ба таъмини ҳамаи деҳқонон намерасад. аз ҷумла дар таъмини помидор ки 45% тамоми киштзорҳои сабзавот дар тоҷикистонро ташкил медиҳад. мувофиқи меъёри таъинкардаи вазорати тандурустӣ дар кишвар бояд ҳар як нафар дар як сол то 66 килограмм помидор истеъмол кунад. масъулияте ки қисме аз он ба дӯши ниҳолпарварони тоҷикистон аст то хони мардум аз ин нави полизи холӣ намонад.